Салом алейкум ба ҳама бародароне ки имрӯз дар карантин ба қаҳри ғазаб шудагӣ фақат интизоранд ки дар ютуб чӣ гап хабар мешавад дар бораи билет, самолёт, рейс, граница. Ба ҳамаи шумо бародарон ман гуфтаниам аниқ мешавад иншоаллоҳ ҳамаш, фақат камтар сабр кунед. Ҳозир боварӣ дорам ҳаматон дар хона гизара шудагин, ягон кас гапи ягон каса намебардора. Неки фуромӯш накунед ки ин экзамен аз ҷониби Аллоҳ ҳаст барои шумо. Бародарони азиз, фақат сабр кунед, тоқат кунед. Бо бародарон, хоҳарон, бо занҳои худ ҷангу ҷанҷол накунед. Худованд ҳаматона сабр, тоқат диҳад. Иншоаллоҳ ки ин моҳи муборак, моҳи шарифи Рамазон гузашт. Ман медонам ки шумо рӯзадор будед бисёратон ва аз гушнагию аз ёди ватан, аз ёди падару модару фарзанд беҳад ғамгин шудем, беҳад гизала шудагем. Аммо ин ҳамаш экзамен аз ҷониби Худо аст. Сабр кунед, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Бародароне ки сабр намекунанд, онҳо бародарони бесабр, тоқат ҳастанд. Фаромӯш мекунанд ки ҳамаи аз ҷониби Аллоҳ экзамен аст барои шумо. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, фаромӯш накунед. ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед ки ҳар пастию баландӣ биёяд, ҳар сахтию қине ояд, ин ҳамаст аз ҷониби Худо барои шумо экзамен аст. Рафтаву ягон ҷо потона задем, инашам аз ҷониби Худо аст. фаромӯш накунед. Як пирамарде бо фарзанди худ дар як саҳро рафта истодааст ки дар болои кӯҳ мебинад, тарафи поёна, аз болои кӯҳ ва поёна мебинад ки як қишлоқчае аст, як маҳаллае дар он ҷо аст. Ин пирамард бо фарзандаш дар он ҷо дар болои баландӣ истода буд. Шаб шудааст, бегоҳӣ шудааст, намози шом гузаштааст. Ба фарзандаш мегӯяд: биё имшаб дар ин ҷо меистем, пагоҳ ба ҳамин маҳалла меравем. Фарзанд дучанд ғазмгин мешавад ва кӯшиш мекунад ки падарро розӣ кунад ки ба он қишлоқ раванд, ба он маҳалла. Падар мегӯяд: писарам, сабр кун, сабр кун, пагоҳ саҳар иншоаллоҳ ки меравем. онҳо дар он ҷо хоб мераванд, дар он ҷо дар болои замин хоб мераванд. баъд аз шом шаби дароз дар торикӣ, аммо равшаниро вақти фарзандаш дар поён мебинад, чандин ғамгин мешавад. вақте ки аз боло дар шаб мебинад ки маҳалла дар он ҷо аст, яъне дар он ҷо масҷид аст, дар он ҷо хонаи мардуме аст ки шуморо раҳм метиҳанд. аммо падар бошад ба ҳазур дар он ҷо хоб меравад. фарзанд ғамгин мешавад, аммо падарро наметавонад розӣ кунад. хоб меравад дар бари падараш, саҳар мехезад ки қишлоқ таги хок рафтааст. дар он ҷо як теппае буд ки болои қишлоқро мепӯшонад. саҳар фарзанд бо падараш хеста ин ҳола мебинад, ин фалокатро мебинад. бахшиш падарҷон мегӯяд: шукронаи Аллоҳ ки мо саросима нашидем, сабр кардем. бароям бародарони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиром хоҳиш мекунем ки сабр кунед. ин рейсое ки ҳар рӯз пайдо шудестааст, ин рейсо барои мо шумо нест. 90% мардуме ки бо воситаи электронӣ билет мефурӯшанд, ё ки дар ҷое доранд билет мефурӯшанд, ин барои мо шумо нест. танҳо мехоҳед ки бар Тоҷикистон равед. пас бояд шумо чӣ кор кунед? ба посолство занг занед, посолство ҷавоб надод, ба посолство равед. барое ки мо фаҳмидам ки аз ҳисоби посолство оғози аллакай бисёр одамонро роӣ карда истодам, роӣ карданиам, оли роӣ накардиам. ба посолство, ба аэропорт занг занед, ба аэропорт равед, ба посолство занг занед. ҳеҷ гоҳ аз пеши худатон билет нахаред. ҳеҷ гоҳ то он даме ки рейс, самолёт парвоз накард, дар Тоҷикистон нарафт, наистод, шумо билет нахаред. фаҳмидед ки дар ҳақиқат бародаро билет гирифтан, мардум ба Тоҷикистон рафта расидан, баъдан билет бигиред. саросима нашавед.
шояд ки ҳамун падаре ки агар гапи фарзандша мегирифт мехест мерафт ҳамун шояд ки тайхок мешед. аммо чӣ кор кард? Падар гуфт ки фарзандҷон сабр кун, ҳамаш мешавад. сабр сабр сабр. худо ҳаматона нигаҳбон бошад. ид ба шумо муборак бошад. то бози дӯстони азиз.